салом, хуш омадед ба канали Абдуллоев. Агар шумо бори аввал дар ин канал ҳастед, пас подписатсияро фаромӯш накунед ва зангулачаро зер кунед, то ин ки аз дигар видеоҳои мо бехабар набошед. Системаи офтоб дорои 8 планета ва як ситораи калон аст. Ситораи калон офтоб дар маркази системаи офтобӣ ҷойгир аст ва дар гирди он сайёраҳои бо номи Меркурий, Венера, Замин, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран ва Нептун чарх мезананд. ғайр аз сайёраҳо, боз сайёраҳои хурд ва астероидҳо дар системаи офтоб вуҷуд дорад. Дар байни онҳо як планетаи хурд бо номи Тоҷикистон вуҷуд дорад. ин планета барои саҳм гузоштани олимони тоҷик дар астрофизикаи ҷаҳонӣ Тоҷикистон ном гузошта шудааст. ин планетаи хурд дар байни сайёраҳои Марс ва Юпитер ҷойгир аст. ин планетаи хурд аз Замин ба масофаи 250 миллион километр дур аст. аз офтоб бошад ба масофаи 463 миллион километр дур ҷойгир аст. планетаи Тоҷикистон гирди офтоб дар 5 сол як бор давр мезанад. ин планетаи хурд аз тарафи Тамара Смирнова 27 апрели соли 1970 кашф шудааст. тоҷик дар барномаи «Голос». Даниэл Рустамов яке аз иштирокчиёни барномаи «Голос», ки бо маҳорати баланди худ то даври полуфинал баромад. дар даври якчорфинал бо хондани суруди Natural аз гурӯҳи Imagine Dragons ва дастгирии ҳаводоронаш ва баҳодиҳии аъзои комиссия ба даври полуфинал баромад. Даниэл Рустамов 28 ноябри соли 1995 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. мегафон барои истифодабарандагонаш фотоконкурс гузаронида истодааст, ки ҳар шахс метавонад соҳиби 500 мегабайт интернет гардад. чӣ хел, шумо бояд арчаи калонтарине, ки дар Душанбе ҷойгир аст, шаб ҳангоми иваз шудани рангҳояш, ҳамон вақте ки ранги сабзро мегирад, шумо онро сурат гиред ё ин ки видео кунед ва бояд ҳатман дар он сурат ё видео худи шумо низ бошед ва ҳамин тавр онро сурат гирифта дар сомонаи Facebook ё ин ки Instagram-атон бояд бо хэштегҳои Настоящая ёлка зелёная ва Мегафон ТЖ нашр дар Instagram ё Facebook худ нашр намоед. охирон кор и дар саҳифаи Мегафон Тоҷикистон дар Фейсбукаш ё дар Инстаграмаш бояд номерои худро равон кунед. силкаҳои саҳифаҳои Инстаграм ва Фейсбуки Мегафон Тоҷикистон дар описанияи видео ҳастад. фотоконкурс то 31 декабр идома дорад. рӯзи 5 январи соли 2019 ба шумо рақами 880 880 800 занг меояд ва соҳиби 500 мегабайт тӯҳфа мешавед. ин буд видеои имрӯзаи мо. подписатсия ва лайка фаромӯш накунед, то аз дигар видеои мо бехабар намонед. мо кӯшиш мекунем ки шуморо беҳтарин видеоро тайёр карда нишон диҳем. хайр, то видеои дигар.